салом дӯстон, шаби пур аз бозиҳои ҷолиб дар чемпионатҳои аврупоӣ паси сар гардида. Имрӯз фақат бозиҳоро бори дигар ба хотир оварда дар гармиашон таҳлил мекунем. Бозии асосӣ албатта ки Эл Классико буд. Фаротар аз як бозӣ, рақобати ду фалсафаи барҳам зид ва набарди ду душмани ашадӣ. Боз метавон чандин суханҳои дигарро дар мавриди ин рақобат гуфт. Аммо аввал лайки қиматбоҳои худро гузоред, баъдан пурратар дар бораи бозиҳои асосӣ аз видео имрӯзаи мо метавонед маълумот пайдо кунед. Дӯстон, барои ғолиб шудан аз хизматрасониҳои ширкати боэътимод истифода кунед. Виотс ширкати аст ки метавонед ба он бовар кунед. Виотс беҳтарин ширкати букмекерӣ дар Осиёи Миёна аст ки ба корбарони нав то $250 бонус медиҳад. Ҳамчунин дар Виотс ҳар моҳ миқдори муайяни маблағи шуморо ба суратҳисобатон бармегардонанд. Интихоби дуруст Виотс. Ссилка барои то $250 бонус гирифтан дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Аввалтар аз ҳама Челси дар Англия шарманда шуд. Лондониҳо пас аз чанд бозии хуб бояд Брентфордро пуф мекарданд, вале ҳамааш баръакс шуд. Брентфорд аз контраҳамла хеле хуб истифода кард ва Челсиро ҷазо дод. Дастаи Почеттино боз ноком шуд ва Челсии мурдаи қаблиро ба хотир овард. Дастаи дигари Лондон Арсенал бошад, аз қувваи бузурги худ дар ин давр хабар дод. Рақиби онҳо Шеффилд бурд. Барои Шеффилд ин оғози бадтарини мавсим дар таърих аст. Никетия парвои инро надорад ва хетрик кард. Ӯ метавонист покер кунад агар пеналтиро худаш иҷро мекард, аммо ба Виера имконияти зарбазанӣ дод. То охир Тимаясу як голи дигарро ба номаш сабт карда тавонист. Вулверхэмптон дар майдони худ ба Ньюкасл имконияти гирифтани 3 холро надод, танҳо як имтиёз. Ин дар ҳолест ки Ньюкасл ду бор дар пеш буд. Дар ҳар ду ҳолат гургон тавонистанд ҳисобро баробар созанд. Дар Олмон борони голҳо буд. Дастаи Бавария бар зидди Дармштадт бемалол гол зада бо ҳисоби 8-0 дастболо шуд. Хетрики Кен якеаш аз маркази майдон, дубли Сане ва Мусиала ва як голи Мюллер ин бозиро ҳал карданд. РБ Лейпциг кори мюнхениҳоро идома дода 6 голи беҷавоб ба дарвозаи Кёлн заданд. Опенда ва Хави Симонс чеҳраи асосӣ аз ин рақобат буданд. Симонс ду паси голӣ олитарин дод. Ӯ ва Луа Опенда ки ду гол зад гӯё 100 сол бо ҳам бозӣ доранд. Ҳар ду онҳоро Лейпциг тобистони гузашта даъват кард. маълум мешавад ки Лейпциг яке аз беҳтарин ҷуфтҳоро ба ҳаят ҷалб кардааст. ғалабаи соф дастаи Лейпцигро ба зинаи чорум боло бурд. Кёлн дар қатори аутсайдерон боқӣ монд. Агар Боруссия Дормунд дар бозии худ Айнтрахтро мағлуб кунад, зинаи чорумро аз Лейпциг мегирад, вагарна даста ин мавқеъро нигоҳ хоҳад дошт. Акнун дар бораи Эл Классико аз таҳти дил суҳбат мекунем. Муҳимияти ин рақобатро дигар ба хотир овардан ҳоҷате нест. Дастҳо дар ҳолати хуб ба ин бозӣ омаданд, аммо аз нигоҳи мушкилиҳои кадрӣ дастаи Барселона бештар танқисӣ дошт. Ба ҳар сурат, намудани Левандовски, Жуэл Кунде, Педри, Рафиня, Де Йонг дар ҳайати асосӣ ва баъзеҳо умуман дар ҳайат мушкилии бештар аст. Тасаввур кунед, Барселона дар Эл Классико бе рақами 10 бозӣ кард. Пас аз Роналдиньо ва Месси арзанда ин рақам пайдо намешавад. Беҳтаринҳои Анчелоти ҳама омодаи бозӣ буданд. Ҳама бозиро тамошо кардед. Фикр дорам ҳар яке аз шумо тасаввуроти худро дар бораи ин рақобат пайдо кардед. Барса дар қисми аввал беҳтар буд, хеле беҳтар. Инҷо мо бояд ба Хави офарину аҳсан гӯем, ки бо чунин ҳайати нимасосӣ тавонист Реалро биҷуқад. Дар нимаи якум ҳар амали бозингарони Барса дуруст буд. ҳини аз даст додани тӯб дарҳол онро ба худ бармегардонданд. яъне нақшаи якуми Хави барои ин бозӣ беҳтарин буд. ӯ бо нақшаи худ ба Анчелоти дар қисми аввал имконияте надод. Пас аз қисми якум бозӣ ба Ҷуд Беллингем мавқеи навро ёфтанд, ки ба мухлисони Барса он хеле писанд омад. ҷибаки чапи Гави, ниҳоятгари Барса дар қисми якум бар зидди Беллингем 1-1 бозӣ кард ва пурра ӯро маҳкам кард. Гюндоган аввалин голро дар ҳайати Барса зад ва якбора ба дарвозаи Реал. Нимаи аввал пурра ба номи Барса навишта шавад. Барса нақшаи таҳризӣ кардаи Хавиро дар сатҳи олӣ иҷро намуд. Аммо ин Эл Классико аст ва он хеле зуд тағйир меёбад. То он даме ки набарди тактикаҳо дида мешуд, Барса беҳтар дар майдон буд. Вале дар лаҳзае ки бозӣ бо сабаби хастагии футболбозон ба эпизодҳои алоҳида гузашт, Реал бозии худро пайдо намуд. Тағйиротое ки Анчелоти анҷом дод, пурра вазифаи худро иҷро карданд. Он тағйиротое ки Хави кард бар зарар шуданд.
фикри шахсии ман Хави инҷо гунаҳгор нест. Ӯ асири ҳолати кунунии Барса шуд. Дар ҳайати захиравии Барса ягон нафаре набуд ки аз захира ба майдон омада дар хати ҳамла таъсиррасон бошад. Мадридиҳо ҳис карданд ки ба ҷаримагоҳ беҳуда даромада истоданд ва берун аз он ба зарбазанӣ оғоз намуданд. Ин кор дод. Ягона ҳолате ки Гави аз Беллингем дур шуд, Реал гол зад. Хави ба майдон Ромеоро ворид сохт. Ӯ аз уҳдаи кор набаромад. Ҷуд голи дуввумро ба самар расон ва Реал пирӯз гашт. Хави ҳамчун мураббӣ то ҳол ҷавон аст ва бархе аз қарорҳои баровардааш на ба нафи даста мешаванд. Ӯ пас аз бозӣ қайд кард ки Барса хеле беҳтар аз Реал буд ва арзандаи пирӯзӣ маҳз Каталония буданд. Ба назари Хави онҳо 60 дақиқа бозиро идора мекарданд. Реал аз ҷиҳати физикӣ ҳамеша қавӣ аст. Бар зидди чунин даста бояд то охир мубориза бурд. Қувваи Барса камӣ кард. аз нигоҳи ҷадвали мусобиқа ягон фалокат барои Барселона нашудааст. Лука Модрич бозии 500-уми худро дар Реал Мадрид гузаронд. Ӯ дар инстаграмаш қайд кард: хеле хушҳолам ки 500 бозӣ дар дастаи бузург кардам. Беллингем бошад дар аввалин классикоаш дубл кард. ин дар ҳолест ки бозии нимҳоятгари англис дар қисми аввал хеле заиф буд. ӯ акнун дар 13 бозии аввал дар сафи Реал 13 гол дорад. чунин оморро дар Реал танҳо Ди Стефано ва Роналдо доштаанд. ба ҳамин тамом воридонам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.